меҳрубон охир ту ваъда дода будӣ ку? Салат ҳаёт баровардӣ, салата фаромӯш кардӣ? дӯстони азиз, бахшиши зиёд аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам барои пешрафт ва зиёд гардидани роликҳои тарбиявии мо дар канал подписатсия кунед, лайк, комментария фаромӯш накунед, ба дигарон роликҳоро равон кунед. Раҷабали Ибронӣ. шаҳр тамоман дигар шудааст. кӯчаҳо зебо, маҳаллаҳо обод. ҳазорон бор шукронаи парвардигор ки хизматро бо сари баланд тамом кардан баргаштам. ҳоло меҳрубон хабардор шавад ки ман омадаам, чӣ қадар хурсанд мешавад, чӣ қадар шод мешавад. зарабону модарам агар хабардор шаванд, ашки шодӣ мерезанд. лекин ман барои онҳо сюрприз мекунам, сюрприз. меҳрубонҷон, дӯсти ман, бародари ҷонии ман, заншавандаи ман, зарабону, ман омадам ки шуморо шод гардонам. меҳрубон, заҳра, ин номумкин аст. меҳрубон охир ту ваъда дода будӣ ку? Салат ҳаёт баровардӣ, салата фаромӯш кардӣ? салому алайкум дӯстони азиз, як бародари ҳунарманд ма ба шумо тавсия метавонем ки бародар тамоми намуди дарвоза, казиро ки болои дар, решотка барои тирезаҳо, балконҳои хонаҳои баландошёна, решоткаҳо барои лестница, катҳои замонавӣ барои ҳавлӣ, качелии замонавӣ, скамейкаҳои беҳтарина бо сифати хуб месоза. шумо метавонед заказ кунед, ба таъби дилтон месоза. доставка ва установкаш ба тамоми шаҳри ноябави тоҷикистон бепулай. телефонҳо барои тамос 903 25 07 00 201 44 44 53. ногуфта намона ки бо айноми канали Раҷабали Ибронӣ сухан кунед, хела арзонтон мекунад бародаро. алони гавонтон. меҳрубон охир ту ваъда дода будӣ ку? Салат ҳаёт баровардӣ, салата фаромӯш кардӣ? эй меҳрубон, аҷоиб гап мезанед. ҷое ки шумоен зори солдатам? ҳавая бугӯ. ҳардумон хурсандем, хушбахтем, чӣ хеле мефорамон истироҳат мекунем, мегардем. Солдат гуфта гаштӣ. ма барвақт солдата фаромӯш кардам. ҳозир ба ёди кӣ? ба ёди шумоё. то вақте ҳастам дӯстон медорам. медонӣ зарабон. ай вақтш дама маъқул будем, то ҳозир дӯстон медорам. наход дӯсти ҷонии ман ба ман хиёнат кунед. меҳрубонҷон, ҷон, бегаҳ шид, ман хона равам. бо саҳар мебинем то нахоб. майли ашықтона эҳтиёт кунед. хоб памадбахт. Хай, майли. меҳрубон, ҷон, дӯстат медорам. манам. зарабону, имрӯз ки ман ба хизмати модар ватан мерам, айта хоҳиш мекунам то омадани ман маро интизор ша. ҳазор дӯстай, ҳазор душманай, ягон гап нашава зараҷон. ман боварӣ дорам ки ту то омадани ман интизор мешавӣ. раҷабалӣ, шумо беташвиш бошед. агар 100 солам гузара, ман шуморо интизор мешавам. ман шуморо аз сидқи дил дӯст медорам. бепарво бош. наход заҳра, нафаре ки ба ҷон баробараш медонам, ба ман хиёнат кунад. сад ҳайф, сад ҳайф. О, зарабону, та ки ҷо медонӣ ки ман азра фанду фиреб кардам. Ки ҷо медонӣ.
Rajabali бародар, салом алейкум. Бародари ма аҳли хизмат омадӣ. Салом алейкум. Чӣ бародарҷон? Саломатӣ наст? Ҳамасоз, зиндагӣ хуб? Чӣ? Дар ман нафаҳмидам, мора хирсан накардӣ, мора омадан нагуфтӣ. бародарҷон, ман хостам ки шумода сюрприз кунам бародар. Модарамда, заншавандамда, бародари ҷонимда хостам ки сюрприз кунам. Лекин имрӯз омадам дидам ки бародар шумо барои ман сюрприз омода кардем. мефаҳмӣ? Сюрприз омода кардем. Раҷабалӣ нафаҳмидам. Чӣ хел мо сюрприз кардем? меҳрубонҷон, ман 20 дақиқа мешавад шуморо мушоҳида кардесам. мефаҳмӣ? ман пешай ба хизмат рафтанам. меҳрубонҷон, имрӯз ман тра ба он хотир даъват кардам бародарҷон ки ман бародар надорам. ман хизмати модар ватан мерам. ту бародари ҷонии маӣ, ту рафиқи арзандаи маӣ. ба ҳамин хотир дар оила ҳазорон мушкилӣ мешавад меҳрубон. ту модари мара, ту заншавандаи мара ай дигаро нигоҳ бидор. дар камбудӣ дар пастии зиндагишон имконият дошта бошӣ дар баршон бош. худованд кунад ман ба сари баланд хизмати модар ватана адо кунам, бар бигардам бародар. бо мо дар хизматем. ин ҳаётай. ин рӯзо дар сари ҳама ҳастай бародар. ба ҳамин хотир меҳрубон, ман тра бовар мекунам. Бародари азиз Раҷабалӣ, дар ин бора метавонем тамоман фикр накунем. Ман дар ҳама пастию баландиҳои зиндагӣ дар бари шумо будам, ҳастам ва мемонам. Метавонем ки ин фикрҳоро айсартон бибурем. кӯшиш мекунем ки дар набудани ту модарта, заншавандата мисли гавҳара ки чашм нигоҳ кунем. дар ин бора тамоман фикр накун бародари азиз. Тамоман дар ин бора фикр накун. то вақте мо ҷон дар бадан дорем, хизмат мекунем, дар баршон рост местем. дар ин бора умуман фикр накун бародари азиз. ташаккур. миннатдорам. миннатдор. саломат бошед дӯсти азиз. бародар ман заншавандама. модар ман дар ту амонат гузоштам ки ту бародари ҷонии маӣ, рафиқи арзандаи маӣ, бародари хунии маӣ. ту нигоҳу биншон мекунӣ. лекин имрӯз омадам дидам ки ханҷара дар дили ман бародари ман мезанад. хиёната дар ман бародари ман мекунад. мефаҳмӣ бародарҷон? як чизро фаромӯш накун меҳрубонҷон ки нафаре ки ман барои ӯ ҷон медодам, нафаре ки ман ӯро қадр мекардам, нафаре ки ӯро ман эҳтиром мекардам, имрӯз мара қадр накард, имрӯз мара эҳтиром накард, имрӯз дар ман хиёнат кард, як рӯз не як рӯз дар ту ҳам хиёнат мекунад. ба ҳамин хотир фаромӯш накун. мегӯянд рафиқи бевафоро кам аз душман намедонам. сарам қурбони он душман ки бӯе аз вафо дорад. салому алейкум тамошобинони азиз. рости гап комментариҳои ҳаматонро мехонам. бисёриҳо савол метаванд ки барои дар роликҳо иштирок кардан чӣ хел кунем. рости гап актёр дорем, мода ҳозира шуда актриса лозима, яъне духтаре ки ай уҳдаи рол бозӣ биромада битона. хулосаи гап ки нами рақамҳои зери видеода 905 66 4 занг мезанен ё ин ки дар WhatsApp менависен, мо шуморо ба кор қабул мекунем. худованд нигаҳбон.